Хай, фаҳмидум, фаҳмидум, ака. Ҳамин ҳаму ҳама дард алам таъмимада гуфтам, мегӯям, майли, гап нест. Аю, гӯш ка, и проблемаҳо ҳалшавандай. Ҳоли ман як камтар кор дорам, я ним соат пас ба ҳазур занг мезанам, баъд чақчақ мекунем, майла? Давай, хоб, хоб, хоб. Ями аруси мошин дорум да, я занг мезанам, чӣ хел боша. Алло, ассалому алайкум, ҷон. Ва алайкум ассалом. Сози, тинҷӣ? Неш, раҳмат. Худо, чӣ хеле? Мошини чӣ хеле, мошинтам созай охи? А, мошинум созай. Ҳоли киҷоко да яка? Ҳозир даруни шаҳрда гаштем. Шаҳр рафтеси, а? Алло, алло, чӣ гап ши, ҷон? И овози харай чи ай? Э, тупалан, ба умеди ту қариб як хара мезадум. Гӯш кун мана, Асалҷон, охи ту мана мегӯӣ, ки очам розӣ нашид, ман ҳайрон мешам. Отак аст, ки мана мехоҳӣ, очата уговорить кун, очата зора ку, бугӯ: «Очаҷон, мо бачаро дӯст медорам, биё балоқ мара бати, ма қадию зиндагим хушо мераву». Ман ту гуфтӣ, ки ман тара мегирам, ман рафтам як бақа харидам. Ҳей, на бақа да мо бастагия, дидӣ, дидӣ? Ҳам бақара ман ҳар рӯз мебарам, мебандам, алафи тара мечарам, меорам, овош метам, тарбия кисам, фарбия шав, то туя туя киштан дар кор бақара. Фаҳмидӣ? Ҳозир гӯш кун мара, ҳозир ту бояд дар пеши ман набош, ҳозир бира очата уговорить ку, ки мо бояд ҳамонро бигирем. Очаи ту розӣ нашидиста, ҳама розия очат не, ман намедонам, ман ҳайронам, бача мо кам бачаем. Бира уговорить ку, бигирем, туй ҳада кунем, хуб? Паноҳат ба Худо, ҳамаро салом бугӯ, ма барам ба қамова бутум, хай. Саманда? О, лабай, чо кардӣ? Пеш айхиму ягон кас дига шиштагӣ будам иҷа. Чӣ намедонам, бафки мишта. Эй, хай, таваккалиш ба Худо, дига ҳамаеро фикр кардам. Ҳами говак ма баром як овош бутум, ки дар ҷа лангарш кардам, бечора ташнагӣ даст. Ки ин бача ҳами кӯчо боша? Мумкин, ки дар ҳаминҷа ҳамун шиштагӣ боша. Оз, бес, бес, фарёд кун. Ка фарёд? Э, бародар! Лаба. Як дақиқа, ҷабиё. Лаба, салом. Салом алайкум. Салом алайкум. Сози, хубӣ? Саломатиҳо хубанд? Раҳмат. Ҳамиҷоӣ? Неҷа гов лангар кардам, гова мегӯм, хона баром. Ҳамиҷои охи? Ҳами як ним соат пеш ҳами шиштагӣ будӣ? Ҳо, як ним соат пеш. Шиштагӣ будӣ? Мара гӯш ку, бародар. Ака! Э, нагрезе! Ҳамина мо ёфтем ним соат пеш, ахир набоша. Тоба, ин мардум да ҳайронум да. Салому алайкум. Ва алайкум. Назани, ага, созин, тинҷи? Раҳмат, созки. Охам пули свету намеспорен охи? Шум неста, яка. Оха, шум неста, ба мо чӣ хеле кинем охи? Хай, бибинем, унчо чике, бибинем чанд кор куда. О, ака, вақте ки мардина дадри хона бош, чихеш мо хонима медуроен охи? Ва амух шум ки омад, худаш менависона, мегира, мебара, меспоро, хам пули свет будай ку. Фаҳмидим, пули свет будай, ба ҳама одами иш мериам, хеле иш мериам, хеле бибирем, биспорен охи. Бар ҳайрон мешам, чӣ хеле мардума охи, ман ҳайрон мешам. Ҳамин пули сари вақт бибирем, биспорен, моро саргардон куд дар ҳамин афтоби гармӣ. Лабай, кушо дартона. Ҳеҷ кас нест. О, чӣ хелеш келесай? Свети хонатон гиронай ку? Хай, ину мекушим шу. Ала, ала, ала. Боби? Ала. Э, Боби! Пас гап зане. Чуа? Ту намебинӣ, ҳамин чида одам ховаяй. Айба намедонӣ, шарма намедонӣ. Ҳамон момам чӣ гуноҳ дошт, ки момамо зиди сур кардӣ, ин аз ин ёш гирифтӣ, а? Хоб кардум, соз кардум. Чуа? Ҳамз момад садқи мешавад. Момам чӣ гуноҳ дошт охи? Ҳамун кампири момад безор карда буд, тоба кардам. Нав сарма ти курпа мекунам, хе света гирён кун. Хай мехезам, света гирён мекунам, бо нав сара ти курпа мекунам, ки хе света бикуш, ки чашмама зад. О, чашмата пуш бахорав, чарт побери. Нав сарма ти курпа мекунам, ки мусафед чӣ мегӣ, мегум, мега хе я пиёла ов те. Е, безор карда буде, хе телевизорро ҳуй ку, хе телевизорро маҳкам ку, даро ҳуй бимон, даро бипӯш. Безор карда, ҳамун кампири омад. Қити кампири омад, шаби дроз хову намедидом. Ва? Ҳа? Ба и чӣ? Эй, ҷон, е ҷон. Че? Э, бача. И ҳами шав мешуву ку. Ҳами ки шав шиду ку, ҳамун сумки чакшу мегира, сари кифташ мепартоя. Ҳами аввали шав. Ҳами ки мероя, мерова, ҳами рафтагиш саҳари хона меоя. Ана мо бошем, шаби дроз ба ҳазурак хав мерам. Созе! Тинҷера? Ов бурдесам, ов. Ина! Овардум ова. Ина овардум. Қандо тузам, бачам. Ду бошка гуфти, овардум. Гушна мондум, гушна мондум. Гушнаам ки монд боши, бачам, ҳоли бе якҷоӣ ба обед мекунем. Ҳозира шуда, бачам. Ма и ҷеле ки мир бичхел безеб шид. Ир чақом бушу, бачам. Ала нумолакам бушу. Во! Ҳамин ҷеле каму бушум ма? Чӣ ба мо мешушто? Бушу, ёро, бушу, ки мо пага меҳмонӣ мерам. Бушу. Бушу. Фаҳмидӣ охи? Фаҳмидам охи. Не ки охи ба мо нухом мерам бушум. Тоба кардам, мо вақташда гуфтам та. Гуфтам, э бачам, бухон, бусовод шав. Як ҷоак кор ку, нон то ба нуки қалам биё. Нахондӣ, бачам, нахондӣ. Охи на? Ана бо гуфтӣ, ки зан батем, зан додум та. Оёр бояд ки зани ту мешушт. Не ки ана занат хондагӣ бисоводай, занат кори давлат мекуна. Ана занат ки кори давлат мекуна, худат кори хона бикун. Фаҳмидӣ? Фаҳмидам. Чақон бушу. Бушум, ба обед мекунем. Бушу, ба ҳар думо якҷоя обед мекунем. Чақон. Рафтем. Ба бия. Камака корому бинам, то бушу, ба биёр ёра. Ҳоли бушу. Ҳа. Мардак! Э, мардак ҷон, ҳо, табрик намекунӣ ман? Барои чӣ? О, ма правомо гирифту, мардак, охи. Гирифтӣ? Ҳо. Табрик, табрик, табрик. Ана ту медонӣ чӣ, мардак ҷон? Мегум, я мошин бихарам. Туро дар пеши мошинам бишнонуму ҳамин тамоми дунёро нишон бутум ту, мардак ҷон. Ҳамаи ҷоро бибинӣ. Не ки медонӣ чӣ? Ман як чиро, мардак, аниқ накардесам. Ҳама чӣ хеле мошин бихарам? Лексус бихарам, Мерседес бихарам, Тойота бихарам ё ки Ягуар бихарам, мардак ҷон? Хай, ҳамин худат буга, ки ма зеби чӣ хеле мошин дорам. Чӣ хеле мошин? Ҳа. Мошини ҷомашӯӣ. Телефон соз буду, худо дод. Хайне соз буду, дига вақти чи хеле. Э, Комилҷон, ту рафти, ин сол рафти, чӣ хеши кор? Не, соз мешаварам. Ата чира мегум? О, вардам, бачаҳо, ҳамҷо кандем, хай як ним сми метрша гуфтум, хай биянда гуфта каяк. Гуфтум, ам гармай ҳавоам. Ма девона мегум да. Ба кори худаш шора. Девона? Не ки рост, рост. Биё, ма ҳамира набинам ки ҳа ман я маслиҳат. Касера салом дод, он девона. Касера салом дод, он девона. Шише чатам хам. Ҳа, бачаҳо, ҳамата салом.